ҳаракати 7 хатсайри сайёҳӣ бо иштироки меҳмонон ва иштирокдорони конфронси сеюми байналмилалӣ сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 аз назди театри давлатии академии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ оғоз гардид. дар доираи хатсайрҳои мазкур меҳмонону иштирокдорони конфронс аз минтақаҳои таърихию фарҳангӣ, сайёҳию истироҳатӣ ва мавзеъҳои дилфиреби кишвар аз ҷумла қалъаи Ҳисор, дараи хушманзараи Сиёма, маҷмаи истироҳатию сайёҳии Сафеддара, аз маконҳои сайёҳии шаҳри Душанбе, нерӯгоҳҳои барқии обии Норак ва Роғун, дараи хушбоду ҳавои Ромид дидан намуда аз табиати зебову назаррабо ва биҳиштосои ватани маҳбубамон Тоҷикистон як ҷаҳон таассуроти неку хотирмон бардоштанд. хатсайри мо худро аз субҳи барвақт ба самти дараи хушманзараи Сиёмаи Варзоб ва маҷмаи лижаронию сайёҳии Сафеддара ҳаракат намуд. дар ин сафар меҳмонону иштирокчиёни конфронсро намояндагони Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ва намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳамроҳӣ намуданд. ҳангоми наздик шудан ба дараи хушманзараи Сиёма меҳмонону иштирокдоронро бо самимият ва меҳмоннавозии хоси тоҷикона истиқбол гирифтанд. сипас меҳмонону иштирокдорони хатсайри мазкур аз табиати нотакрори назаррабои ин дараи хушбоду ҳаво дидан намуда таассуроти хешро бо самимият изҳор доштанд. манбаи оби мусаффо ва шаффофи Сиёма аз пиряхҳо манша гирифта нӯшиданаш ба кас лаззат мебарад ва ба ҷисму тан муфид мебошад. маҳз меҳмонон воқеан ҳам аз чунин оби шаффофу нуқрагин ҳаловат бурда Тоҷикистонро бо чунин табиат ва обҳои мусаффояш ҳамчун биҳишти олам пазируфтанд. бо таъкиду дастгириҳои пайвастаи маҳбуби дилу дилҳо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти азизу мукаррами кишвар ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, минтақаи туризму истироҳатӣ дараи Варзоб ба яке аз минтақаҳои тамошобоб табдил ёфтааст ва имрӯз зиёратгоҳи 100 кишвари хориҷӣ гардидааст. чӣ гуна ки худи шумо шоҳид гардида истодаед, имрӯз хориҷиёни зиёд ба минтақаи мо ташриф оварданд ва дар ин ҷо аз оби софу мусаффои Сиёма дидан карда истоданд. албатта об ин рӯшноӣ аст, некӣ аст, пирӯзӣ аст, муваффақият аст. тоҷикистон дорои мероси ғании таърихию фарҳангӣ ва захираҳои табиӣ буда барои ҷалби теъдоди зиёди сайёҳони хориҷӣ ба кишвар иқтидори воқеӣ дорад. тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз ва кишвари меваҳои шаҳрбор буда аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, пиряхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва маконҳои беҳтарини сайру сайёҳат мебошад. Меня зовут Зипатолла Шыңғыс, я приехал на водную конференцию. Все прошло на достаточно высоком уровне, были очень интересные выступления экспертов, политических деятелей. Взяли очень, подчеркнули для себя очень много новой информации. Будем в дальнейшем ей пользоваться, стараться поспособствовать предотвращению изменения климата, водным вопросам. Все проходит на высоком уровне, наслаждаемся гостеприимством таджикского народа. Сегодня выехали на экскурсию в Сиёма. Все проходит достаточно хорошо, без никаких происшествий. Таджикистан бапеш. пас аз дидани дараи хушбоду ҳаво ва дорои обҳои мусаффои Сиёма ба тамошои маҷмаи лижарониву сайёҳии Сафеддара сафар намуда аз зебогиҳои ин манзараи дилоро лаззат бурданд.